салом бинандаи азиз, тозаҳои тоҷикистону ҷаҳонро имрӯз 20 декабр аз Прага ва Душанбе тақдими шумо мекунем. Дар нашри нави барнома ҷавононро ба бадномкунӣ дар шабакаҳои иҷтимоӣ метарсонанд ва пул талаб мекунанд. бадномсозӣ дар интернет гоҳо бо қасди худкушии ҷавонон меанҷомад. ютуб да мепартом туда-сюда. Ну, мале ки худ ма рафта намекушам ку аку рафта. Гуфтум любой кора бикун. тарғиби муҳоҷирон барои пайвастан ба артиши Русия ва аз маҳбас ба майдони ҷанг. Дар Тоҷикистон маҳбусеро ба хок супурданд, ки дар ҷанги Украина кушта шудааст. ва ҳазорон кӯдак дар Афғонистон аз гуруснагӣ бемору ранҷур шудаанд. Ин вазъ онҳоро дар рӯбарӯи хатари марг қарор додааст. яке аз тифлонам 4 сола ва дигари 10 моҳа аст. ҳеҷ кас намефаҳмад, ки ин кӯдаки ман 10 моҳа аст. аз гуруснагӣ чунин шудааст. дар Кӯлоб 3 нафарро дар пайванд ба сарбозшикор дастгир кардаанд. як корманди комиссарияти ҳарбӣ, як маъмури милиса ва муовини раиси як ҷамоат дар ноҳияи Восе ба латтукуби 2 нафар дар мавсими тирамоҳии даъвати ҷавонон ба артиш гумон баранд. назари онҳо дастрас нест. рӯзи 20 декабр дар додситонии Кӯло ба радиои Озодӣ гуфтанд Хатлон Раҳматшоев, Фарҳоди Раҳматулло ва Саидаброр Қаландаров дар боздоштгоҳи муваққатӣ ҳастанд. ба онҳо ҷарима ва ё аз 5 то 10 соли зиндон таҳдид мекунад. яке аз шикоятгарон Ҷурабек Ятимов мегӯяд ӯ хидмат кардааст, вале моҳи ноябр сарбозшикор шуду дар натиҷаи латтукуб пардаи гӯшаш дарид. ҳар сол дар баҳору тирамоҳ ҷавононро дар Тоҷикистон ба артиш даъват мекунанд. таҳдиди бадномсозӣ ба воситаи нашри аксу видеоҳо дар шабакаҳои иҷтимоӣ барои бархе дар Тоҷикистон ба як воситаи пулкоркунӣ табдил ёфтааст. мақомоти интизомӣ дар як ҳафтаи ахир аз боздошти 4 ҷавоне хабар доданд, ки духтарону писаронро дар ҳолатҳои гуногун аксу навор гирифта таҳдид мекарданд, ки онҳоро дар шабакаҳои иҷтимоӣ беобрӯ месозанд. аз ин роҳ аз ҷавонон пул талаб мекарданд. бадномсозӣ дар шабакаҳои иҷтимоӣ гоҳо бо фоҷиа ва ба худкушӣ даст задани ҷавонон ҳам анҷом меёбад. ҳамкорони мо Алишер Зарифӣ ва Шаҳлои Абдулло ин мавзӯъро таҳқиқ карданд. гузориши вазорати умури дохилии Тоҷикистон аз боздошти марде, ки гӯё бо ҷавонзане таҳдид мекардааст, ки агар ба ӯ пул надиҳад, наворҳои маҳрамонаи ӯро дар интернет нашр ва ӯро беобрӯ мекунад. гузоришҳое, ки вақтҳои ахир зиёдтар мешавад ва мояи нигаронии корбарон шудааст. аввал хусус барои ҷавондухтарон ва ҷавонписарон дахолат дорад. вақте ки онҳо дар шабакаҳои иҷтимоӣ аксҳои худро мебинанд дар ҳолатҳои ногувор, хоҳ аксҳои уриён бошад, хоҳ видеои махсус омода кардагӣ бошад, набояд дасту пош гум кунанд. пеш аз ҳама бояд аз болои он аккаунте ки ин корҳоро амалӣ мегардонад шикоят кунанд. гоҳе акси духтаронро дастгирӣ ва уриён дар шабакаҳои иҷтимоӣ мегузоранд, коре ки духтаронро ба афсурдагӣ ва то ҳадди худкушӣ мерасонад. фаъолон мегӯянд ҷабрдидагони ин гуна ҷиноятҳо ба дастгирӣ эҳтиёҷ доранд. ба андешаи ман ҳамчун як модар бояд бо фарзанд бештар суҳбатҳои самимӣ дошта бошем, ба ҳамдигар бовар кунем. ҳамеша ба фарзандонамон гӯем, ки новобаста чӣ ҳодиса рух медиҳад, ман ҳамеша бо туям. ҳатто агар ҳама зидди ту бошанд ва аз ту рӯй гардонанд. дар сурати паҳн шудани аксу наворҳои дастгиришуда ё воқеӣ, ки ҳадаф беобрӯкунист, тавсия дода мешавад, ки аз имконоти техникии шабакаҳои иҷтимоӣ истифода намоянд. дар якҷоягӣ нисбати он аккаунт шикоят бикунанд. чӣ тавр? ба дохили он аккаунт медароянд, аз болои он аккаунт паҳн намудани маводҳои фаҳш гуфта дар қисми шикоят жалба на аккаунт бояд зер кунанд. вақте ки пахш намуданд, имконият мешдиҳад ки интихоб кунанд кадом намуди шикоятро нисбати аккаунт иҷро намоянд. ва вақте ки ӯ ба дӯстони худаш мегӯяд ва агар 5 нафар ақаллан як намуди шикоятро нисбати видео ё акс бикунад, видео ва акс аз шабакаҳо нест карда мешавад. ин духтар дар муносибат бо ҷавонон эҳтиёткор аст, зеро ба қавли худаш борҳо шоҳид шудааст, ки гоҳе духтарон дар нахустин лаҳзаи шиносоӣ аксҳои худро ба дигарон ирсол мекунанд. мадамам хеле шудагӣ, мақсадам хеле ютуб да мепартом туда-сюда. Ну, мале ки худ ма рафта намекушам ку аку рафта. гуфтум любой кора бикун, айдаста чӣ кори гӯй бикун. Ну, худаш гум шуд рафт. ҳеҷ наметавонад чӣ кор кардан. Просто ин духтарои суста меёва ё ҳамихе меқапад, шум кор мекунад.
баъзе духтарони дигар мегӯянд дар ҳар шароит хонавода бояд аз фарзанди худ пуштибонӣ кунад. хеле гапҳо бисёр мешава ҳамин ҳаёти духтарода ки самое главное ҳамин модараш падараш пешгирӣ кунад, ягон поддержкаш кунад. дар тоҷикистон барои сабту нашри аксу видеоҳои фаҳш ё тамаҷҷӯӣ ҷазо пешбинӣ шудааст. вақте ки шахс бо ин корро дучор мешавад ва шахс бояд ҳатман ба мақомотҳои қудратӣ ба мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ муроҷиат кунад бо ариза ва мутмаинам ки мақомотҳои дахлдор қарори қонунӣ қабул мекунад. агар дар он ҷо тамаҷҷӯӣ бошад нисбати он шахсе ки ин аксҳоро истифода мебарад, парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда мешавад. аммо бисёре аз духтарон ва ё онҳое ки ҷабри тамаҷҷӯёнро кашидаанд аз тарси беобрӯӣ ва боварҳои иртиҷоӣ ба мақомоти интизомӣ муроҷиат намекунанд. барномаро идома медиҳем. дар ноҳияи Ёвон ҳафтаи гузашта ҷасади як маҳбусеро ба хок супурданд ки дар ҷанги Украина кушта шудааст. ҷасади Бобуазиз Туйдиеви 22 соларо рӯзи 12 декабр аз Русия ба Тоҷикистон оварданд ва дар зодгоҳаш ноҳияи Ёвон ба хок супурданд. наздиконаш мегӯянд Бобуазиз моҳи сентябри соли 2021 бо иттиҳоми нигаҳдории маводи мухаддир боздошт шуд ва як додгоҳ дар Москав ӯро ба 6 соли зиндон маҳкум кард. ҳамкорам Мумин Аҳмадӣ шеваи ба ҷанг бурдани ин маҳбус ва умуман тоҷиконро таҳқиқ кардааст ва ҳоло дар студия бо мост. Мумин, чӣ тавр як зиндоние ки собиқаи низомӣ надорад аз маҳбас то майдони ҷанг дар Украина рафтааст? бале Зарангез, бо оғози ҷанги бедалели Русия зидди Украина, созмони хусусии Вагнер маҳбусонро аз зиндонҳои ин кишвар ба ҷанг ҷалб кард. дар шабакаҳои иҷтимоӣ дида мешуд ки намояндагони ин созмон бо маҳбусон суҳбат мекунанд ва онҳоро ба ҷанг ташвиқ месозанд. дар иваз ба онҳо маблағ ва озодии пеш аз муҳлат аз зиндонро ваъда медоданд. Бобуазиз ҳам аз ҷумлаи маҳбусони тоҷик буд ки ба ин ҷанг ҷалб шудааст. Тоҳир Туйдиев падари вай мегӯяд 23 сентябри имсол писараш аз маҳбас занг зад ва гуфт ки ӯро ба ҷанг мебаранд. падар гуфтааст ки набояд ба ҷанг равад, вале Бобуазиз гуфтааст илоҷи дигаре надорад. Тоҳир Туйдиев гуфт ки эҳсос мешуд писараш маҷбур ба ҷанг мебаранд. аввали моҳи декабр ба падари ин ҷавон аз Русия хабар доданд ки писараш дар Украина кушта шудааст. Камолхоҷа Ғоибов тағои Бобуазиз ки барои овардани ҷасад ба Русия рафтааст гуфт ҳайрон аст ки чӣ тавр як ҷавони бетаҷриба ки боре ба дасташ силоҳ нагирифтааст мустақиман ба ҷанг бурда шуда ва онҷо кушта шудааст. мақомоти Русия ки барои ширкат дар ҷанг ваъдаи кӯмаки молӣ мекунанд ҳеҷ маблағе ҳатто барои овардани ҷасади Бобуазиз надоданд. Камолхоҷа Ғоибов гуфт дар сардхона ё морги канори Москав ки ҷасадро гирифт пур аз ҷасади ҷавонони тоҷик буд. бале, Мумин, то ҷое хабарҳо дастрас шуд, муҳоҷирони оддии тоҷик низ ба ҷанги Русия зидди Украина ҷалб шуданд. шеваи ташвиқи онҳо ба ҷанг чӣ гуна аст? бале Зарангез, пас аз он ки Русия дар ҷанги зидди Украина талафоти зиёд дод ва ин ҷанг бархилофи пешбиниҳо тӯлонӣ шуд, ба гуфтаи огоҳони ВАЗ ин кишвар ба нерӯи изофӣ зарурат пайдо кард. далелҳое вуҷуд дорад ки муҳоҷирони зиёди тоҷик ба ин ҷанг ҷалб шудаанд. муҳоҷиронро бештар ҳангоми гирифтани шаҳрвандӣ, иваз кардани шиносномаҳо ва ҳангоми гирифтани патенти корӣ ба ҷанг ҷалб мекунанд. шеваи ҷалб кардани онҳо аз шеваи ҷалби маҳбусон каме фарқ дорад. масалан, дар деворҳои маркази муҳоҷирати Сахарови Москав бо забони модарии муҳоҷирон масалан тоҷикӣ эълон навишта шудааст. дар эълон гуфта шудааст ки агар шумо мехоҳед осон соҳиби шаҳрвандии Русия шавед, бо шартнома ба қувваҳои мусаллаҳ шомил шавед. муҳоҷирони тоҷик ба мо нақл карданд ки агар санадҳояшон дуруст бошад, онҳоро ба пайвастан ба артиш ташвиқ мекунанд, вале агар кадом мушкили ҷиддие пайдо шавад, онҳоро хавфи ихроҷ аз Русия таҳдид мекунад ва дар ин марказ ба онҳо шарт мегузоранд. шарташон ин аст ки шумо ё ба артиш меравед ва соҳиби шаҳрвандӣ мешавед ё ронда мегардед. шоҳидон нақл карданд ки рӯзҳои аввал баъзе аз муҳоҷирон ба ин пешниҳод розӣ шуданд. ба муҳоҷироне ки ҷиноят содир мекунанд ва ё қонунеро нақс мекунанд бар ивази озодӣ чунин пешниҳод мекунанд. ҳолатҳои маҷбуран ба артиш бурдани муҳоҷирон ки шаҳрвандии ин кишварро доштанд низ сабт шудааст. ташаккур. ҳамкорам Мумин Аҳмадӣ дар бораи ташвиқи муҳоҷирон барои пайвастан ба артиши Русия ва ҷанг дар Украина суҳбат мекард.
است همین هفته وکیلان آمریکایی طرح نوی بودجه سال 2023 را برای امضا به رئیس جمهور جو بایدن پیشنهاد کنند. از بودجه 1.7 تریلیون دلاری 49 میلیارد دلاری آن برای کمک به اوکراین و شریکان آمریکا در ناتو پیش بینی شده است. سر و صدا زیاد است که ممکن است آمریکا به اوکراین سیستم‌های پیشرفته دفاعی ضد هوایی نیز بدهد. این برای رفع حمله‌های ویرانگر موشک‌های روسی مؤثر بوده است. اسکندر خوجا میرزاده گزارش می‌دهد. با نزدیکشوی سال نو مسئله‌های مهم به مد اول می‌گذرند. مأموریت پرزیدنت ایالات متحده آمریکا جو بایدن می‌خواهد برای مقاومت به تجاوز روسیه به اوکراین پایگاه‌های ضد هوایی پتریوت فرستد. سفیر اوکراین در ایالات متحده آمریکا اثنای صحبتش با تلویزیون ABC آمریکا گفت این کمک برای کشورش حیاتاً ضرور است. اینفراستراکتور ملکی اوکراین با حمله ها مواجه است. 50% انرژتیکا و شبکه‌های تامین برق تخریب شده است. ما باید آن را متوقف کنیم. یگانه راه قطع حمله ها تحکیم نظام حمایت ضد هوایی اوکراین می باشد. پیش بینی می شود که کمیته مسئول تحقیق حمله به کنگره ایالات متحده آمریکا در تاریخ 6 ژانویه سال 2021 نتیجه تفتیشش را نشر می کند. عضو این کمیته وکیل کنگره از حزب دموکرات ایالات متحده آمریکا آدم شیف در صحبت با تلویزیون CNN گفت که احتمال عیبنامه اعلان شود. با فکرم شهادتی هست که دونالد ترامپ با هدف برباد دادن نتیجه انتخابات پرزیدنتی به جنایت راه داده است. همچون دادستان سابق میگویم که با فکرم شهادت کافی است که مقابل پرزیدنت سابق عیب اعلان شود. سر از ماه ژانویه سال آینده هیئت نوی کنگره ایالات متحده آمریکا روی کار خواهد آمد. در مجلس نمایندگان پالاتای پایانی کنگره اعضای حزب جمهوری خواه اکثریت را در اختیار خواهند داشت. برنامه را پی میگیریم. مقامات یکی از شفاخانه‌های شهر قندهار در جنوب افغانستان میگویند تعداد کودکانی که از نورسایی غذا رنج میکشند در آنجا یک بار زیاد شده است. تنها در ماه نوامبر به شفاخانه کودکان 240 طفل بیمار را آوردند. سازمان ملل میگوید حالا 875,000 کودک در افغانستان در روبروی خطر سوء تغذیه و یا نورسایی غذا قرار دارند. گزارش طاهر سفر را در این باره میبینیم. شفاخانه میرویس در شهر قندهار پر از طفلانی که از نارسایی غذا رنج میکشند. مقامات میگویند روز شده است که یک باره 15 طفل را اینجا آوردند. 2 طفل زمینه هم اینجا بستری‌اند. ما پول کافی نداریم، به کمک نیازمندیم. یک از طفلانم 4 ساله و دیگری 10 ماهه است. هیچ کس نمیفهمد که این کودک من 10 ماهه است. از گرسنگی چنین شده است. مقامات میگویند تعداد کودکان نیم گرسنه می‌افزاید. به سبب نارسایی کتی بیماری چند کودک را در یک جا بستری میکنند. رابینه میگوید سبب بیماری طفلش فقر و ناداری است که او را به این حال آورده است. او بسیار ضعیف است. نارسید تولد شده بود. ما نتوانستیم برایش غذای درست بخریم. شیر خشک بی صفت می‌خریدیم که به گفته طبیبان سبب بیماریش شده است. مقامات شفاخانه میرویس در قندهار میگویند تنها در ماه نوامبر صدها کودک گرسنه و بیمار را بستری کردند. به پایان برنامه رسیدیم. خدا نگهدار شما.